ба муносибати рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон дар гулгашти нишони давлатии шаҳри Бохтар чорабинии идона бо иштироки доираи васеъи кӯдакон, волидайн, намояндагони сохторҳои маориф, фарҳанг ва дигар ниҳодҳои марбут доир гардид. дар ин ҷамъомади бошукӯҳ муовини раиси вилояти Хатнон ва дигар шахсони масъул ҳузур доштанд. дар оғози чорабинӣ меҳмонон аз гӯшаҳои намоишии эҷодии кӯдакон дидан намуданд. намоишгоҳи расмҳо, ҳунарҳои дастӣ, корҳои таълимии наврасон, рақсу таронахонӣ ва дигар барномаҳо қобилияти эҷодии кӯдаконро ба таври равшан инъикос мекарданд. чорабинӣ таҳти шиори 40 рӯзи ҳаёти кӯдак баргузор шуда ба ин санаи муҳим бахшида шуда буд. муовини раиси вилоят кӯдаконро ҳамчун насли хушбахти ҷомеа арзёбӣ намуда зикр кард, ки рӯзи байналмилалии ҳифзи кӯдакон паёми рӯшане барои ҷомеа аст, то ба таълиму тарбия, ҳифзи ҳуқуқ ва фароҳамсозии муҳити солими равониву иҷтимоӣ барои кӯдакон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир гардад. таъкид намуд, ки кӯдакон ояндаи миллат ва нерӯи созандаи ҷомеа мебошанд. ба иттилои масъулин, дар остонаи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилоят бо дастгирии мақомоти давлатӣ ва соҳибкорони маҳаллӣ даҳо муассисаҳои таълимӣ, майдончаҳои варзишиву фароғатӣ ва марказҳои наву замонавии таълимӣ барои кӯдакон бунёд гардиданд. танҳо дар соли 2024 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатнон 155 муассисаи таълимӣ бо беш аз 1120 синфхона ба истифода дода шуд ва сохтмони боз 139 муассисаи дигар идома дорад. масъалаи рушди муассисаҳои томактабӣ низ мавриди таваҷҷӯҳ қарор дода, феълан зиёда аз 105 000 кӯдак дар чунин муассисаҳо бо таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. барномаҳо барои афзоиши ин нишондиҳандаҳо идома доранд. ҳамзамон дар рафти чорабинӣ таъкид шуд, ки таъмини ҳуқуқи кӯдакон на танҳо вазифаи давлат, балки масъулияти ахлоқии ҳар як шахси ватандӯст мебошад. зарурати андешидани чораҳои ҷиддӣ ҷиҳати ҳифзи кӯдакони маъюб, кӯдакони дар шароити мушкил буда ва ҷилавгирӣ аз зӯроварӣ дар оила махсус таъкид гардид. дар қисмати дигари барнома кӯдакони фаъолу соҳибистеъдод, ки дар озмуну олимпиадаҳо ҷойҳои намоёнро ишғол карданд, бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. барномаи фарҳангии чорабинӣ, ки бо суруду рақсу шеърхонии кӯдакон оро ёфта буд, ба ҷашн рангу рӯҳи тоза бахшид.